ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Коровони Умора. Аз шумо ҳаминро илтимос мекунам ки пеш аз видеоро дидан лайк гузоред ва ба шабакаи мо обуна шавед. Агар маълум нашавад, ҳамин қиссаро ба дигарон низ бифиристед, то ин ки ба қадри модарони хеш бирасанд. Вақте модаратонро ёд кунед, ба хона меравед, аммо шахсоне ҳаст ки ба қабристон мераванд. вақте мебинед ки модаратон дар болои гилам нишаста бошад, барои модар қават курпача мегузоред, то ин ки бароҳат бинишинанд. аммо ҳаст инсонҳое ки наметавонанд ба модарашон курпача партоянд, зеро медонанд ки модарашон айни ҳол дар таги хок аст. ягон хатое карда дили модарро ранҷонем, боз модаратонро бар оғӯш мегиреду мегӯед: бубахшед модарҷон, хато кардам. албатта шуморо мебахшад, зеро хеле меҳрабон аст. аммо ҳаст фарзандҳое ки акнун онҳо ҳеҷ гоҳ наметавонанд волидайнашонро ба оғӯш гиранду бубахшед гуфта аз онҳо бахшиш пурсанд. дар хона мегардед ё дар кӯча, шуморо аз ҳар балоҳо нигаҳ медоштагӣ танҳо як шахсе доред ки доимо дар ҳаққи шумо дуо мекунад, то дар ҳар куҷое бошед тансиҳату саломат бошед. ин ҳам дуои модари шумо мебошад. аммо аз дуои модар бебаҳра мондагиҳо чӣ қадар ҳастанд. вақте аз кӯча ба хона дер равед, ҳам ба роҳи шумо интизорӣ кашида менишинад, хӯроки шуморо гарм карда меистодагӣ модар доред. пас шукр кунед. шахсоне ҳаст ки аз кӯча дер оянд, мебинанд ки дар дег чизе нест. бо шиками гурусна хоб мекардагиҳо чӣ қадар ҳастанд. пас ин неъмате ҳаст ки худованд бар шумо бар осонӣ додааст ва инро ба осонӣ аз даст надиҳеду аз фурсат истифода баред. худо нигаҳбон.